назокат зоидова 29 сол инҷониб дар мақомоти андоз фаъолият мекунад. мегӯяд барои адо намудани вазифа дар ин мақомот нисбат ба дигар сохторҳо мушкилтар мебошад, зеро як иштибоҳи хурди ту ҳангоми адои вазифа ба буҷаи кишвар таъсир мегузорад. аз ин рӯ кор ва фаъолият дар ин мақомот муносибати ҷиддиро талаб мекунад. новобаста аз ин вай бо ифтихор мегӯяд ки корманди мақомоти андоз аст. аз соли 1993 ман ба мақомоти андоз ба кор омадам. солҳои тӯлонӣ фаъолият намудам. аз мутахассиси оддии корро сар намудам то ба ҳайси сардори шӯъба, муовини сардори нозирот фаъолият намудам. ман тамоми кормандони мақомоти андозро бо рӯзи мақомоти андоз табрик мекунам. ба ҳамаи онҳо бурдбориҳо хоҳона мехоҳам ки ҳама вақт нақшаҳои дар пеши истодаашон пурраву барзиёд иҷро шавад ва бюджети ҷумҳурии азизамон пур шавад, қаноат гардад. баробари назокат зоидова чанде аз кормандони мақомоти андоз дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд ба толори раёсат ҷамъ омаданд, зеро имрӯз санаи 4 май рӯзи кормандони мақомоти андоз аст. ҳадаф аз ҷамъшавии онҳо ин таҷлили бошукӯҳи иди касбӣ буд. дар чорабинии тантанавӣ муовини раиси вилояти Суғд Анвар Яқубӣ иштирок намуда саҳми онҳоро дар ғанӣ гардидани буҷаи давлат назаррас арзёбӣ намуд. шумоҳо як ҳайати бузурге ки дар сафи пеши ислоҳоти иқтисодии ҷумҳурии Тоҷикистон таҳти сарварии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Имомалӣ Раҳмон қарор доридтон ва тамоми ислоҳотҳои иқтисодӣ, пешравии ҷомеа ва татбиқи ҳадафҳои болои сарвари давлат пешвои маъзуми миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Имомалӣ Раҳмон дар мадди аввал аз кору фаъолияти пурсамари мақомоти андоз ва дар вилояти Суғд раёсати андози вилоят вобастагӣ дорад. ва мо аз ҳам муҳтарам раиси вилоят Раҷаб Аҳмадзода, ҳам ман ҳамчун сарпарасти соҳаи блоки иқтисодӣ ҳамавақт дар фаъолияти ҳаррӯзаи худомо ҳис мекунем ки мақомоти андоз, раёсати андози вилоят ҳамавақт пайрави мо ҳастанд, ҳамроҳи мо ҳастанд ва дар тамоми рӯзҳои мушкилӣ барои ҳаллу фасли муаммоҳои молиявӣ, иқтисодӣ, ғанӣ гардондани бюджети давлатӣ саҳми арзанда мегузорад. муовини раиси вилояти Суғд аз давраи пандемияи COVID-19 хотиррасон гардида фаъолияти кормандони мақомотро ҳангоми таҳдиду хатари коронавирус назаррас гуфт, зеро новобаста аз мушкилоти молиявиву иқтисодӣ кормандони андоз дар вилояти Суғд вазифаи ҷонии худро иҷро карданд. сардори раёсати андоз дар вилояти Суғд Абдуқайюм Воҳидов дар рӯзи таҷлили иди касбӣ аз таърихи таъсисёбии мақомот ҳарф зада таъкид кард ки шарту шароити кории кормандон нисбат ба солҳои аввали таъсисёбӣ хеле беҳтар гардидааст ва ин андозчиёнро водор мекунад ки вазифаи ба зимма гузошташонро сарбаландона иҷро намоянд. боиси ифтихор ва сарбаландист ки дар даврони соҳибистиқлолии кишвари маҳбубамон ва бо ташаббуси бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Имомалӣ Раҳмон таъсисёбӣ ва ташаккули низоми муосири андози ҷумҳурӣ дар доираи принсипи адолат тарҳи тозаву содда касб карда таҳти роҳнамоии ӯ ин соҳа рушд ёфта натиҷаҳои дилхоҳ ва самараи муфид ба бор оварда истодааст. боиси қайд аст ки раёсати андоз дар вилояти Суғд нақшаи буҷети давлатӣ давоми 4 моҳи гузаштаро иҷро намудааст ва ин ҳолатро ба муносибати иди касбӣ фоленек арзёбӣ карданд. ҳамчунин дар ин рӯз наздик 30 нафар кормандони мақомоти андоз дар шаҳру ноҳияҳо соҳиби тӯҳфаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғду раёсати андоз гардиданд. бояд гуфт ки қаҳрамони гузориши мо низ дар рӯзи иди касбиаш соҳиби тӯҳфаи раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гардид. Султон Ҷамолиддин дар мутаддиси нозироти андоз дар шаҳри Гӯстон
ҳамасола санаи 4 май кормандони андоз аз иди касбии худ таҷлил мекунанд ки он аз соли 1992 сарчашма мегирад. ҳадафи асосии таҷлили ин сана қадршиносии фаъолияти андозҷон, ҳавасманд намудани фаъолон ва бо ин васила таъмин намудани буҷети давлатии кишвар мебошад. гузориши Мафнушкур ва Наимҷон Аюбов барои барномаи иттилоотии хабар.